ассалому алейкум дӯстон ва тамошобинони азиз, ҳама каса хубе нағзин. мағозаи Zara омадем духтаро. ҳамхе бренди нави абайҳои фасони 1,5 бренди нави Zara духтаро дидин? Zara нависаги танашда украшение кадаги ручная работа. Ё чандиан ки 1000 сомон духтаро. Я абайра бовар кунед 1000 кас пурсид аллакай фарзона мегум Zara бо ҳамонро оварде. ҳозир нишон метем. Ира бинед чиқадр хушрӯ аҷоибот фасона. ҳама корои дастӣ бархатои королевский якум сорта духтаро качествашон зура ягон чи намеша. Ина бо духтаро бренди Zara аҷоибот хушрӯ. И шарф дора? Нархш 1300 ай? духтаро 1300 ба нарх пешнара фикр кардам ки 1000 сомон када будай. Ба духтаро конем аспакош ҳам мепризем, асбарош ҳам тройкаш омадай, ҳам двойка бигем. Балхои дубайский алманала. духтаро нигоҳ кунед чӣ хушрӯвакай. Иш чанда? 1,5 нархои пешнара тез гап зан охи. Озирара охи мо нархои пешнара мегум фақат. Ира бинед духтаро чӣ хушрӯ. Дубайский тоза. Качество бомба. Ишам аҷоиб хушрӯ. Ичанд мусмайки фарзона Zara? 1000 сомон духтаро тройка аҷоибот хушрӯ. Арганза да хушрӯ ай, а? Кирташам ба дига чӣ пуштан метонен духтаро. Бардови будай духтаро, анори будай, кабути осмони, бирӯза, зард. Хулоса чанд расветка дора. Нигоҳ кунед духтаро, да ҳама ҷо 1700, 1800 даиҷа 1000 сомон ай духтаро. Вирам чиқадр нархи дастрас тройка мегирен шумо да 1000 сомон. Дубайский тройко. И бирӯзашам қа хушрӯе. цветакош ҳамаш хушрӯ. Касе дастафка дар кора марҳамат рақамош дар рӯи экрана. суроға бозори Корвон аз тарафи пажарка дуюм дарвоза магазини 111. Аям расветка дора, размеротон ҳаст ба 1000 нависенша. ишам не чихе хушрӯ не ё киспур санга кифтакош ё чихели анки Zara. ира бин ва қа хушрӯ духтаро. Чанд сомона е? 1300 сомон духтаро будай бинед. шарфам доштиян духтаро. размеротон ҳаст ба 1000. ё чанди гуфтем? 1300 сомон будай духтаро диде. ҳама цветош хушрӯ. фокусин сангошон бовар кунед кадомеша ки чи рангошон алишака сангошон ба ҳамаш ба худаш гуфтаге. И тигроям нишон метӣ? Хушруги киртара бинен Zara чи оварда бархатои королевский дубайский якум сорт бо нархи 1700 гуфтен? 1400 ё 1700 набудан Zara? 1700 будан духтаро. Zara 1400 сомон кадай аҷоибот хушрӯ. То 100 килоа одама мешавад. Дастафка дора Zara. суроғаш бозори Корвон аз тарафи пажарка дуюм дарвоза магазини шишагӣ дуюм дарвоза гуфтем магазини шишагӣ магазини 111 магазини Zara духтаро. озер бурай наздик нишон метим. ира бинен аҷоибот хушрӯ. ранги сирхша бинен чӣ хушрӯ ай аҷоибот. бардовиам дора духтаро. ина ранги сабзи закия. ира ранги сиёҳша бинен чӣ хушрӯ ай аҷоибот. ира бинен духтаро 1400 сомон. нархошон бе ҳаддастрас дастафка низ доранд. духтарои киртара бе чӣ хушрӯвак. Zara борои нав овардай аҷоибот. ё чандиан Zara? 1200 сомон будай духтарако. касе дастафка дар кораи марҳамат рақамои Zara дар рӯи экрана метонен даромада дар ватсапшон заказ кунен. ира бинен чӣ хушрӯ. ай 4 модел ай духтарако. ҳама моделиш хушрӯ ай. ина духтарако нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. лавошон бо тур дора. иш вообще дига модель. ишам аҷоибот хушрӯ. бархатои королевский алманали бори Дубай духтаро. 1200 сомон. размеротон ҳаст ба 1000. нашоти дастафка метонен дар ватсапи рӯи экран будан нависен. шарф доштаян, римен доштаян. суроға бозори Корвон аз тарафи пажарка дуюм дарвоза магазини шишагӣ магазин 111 буда 111. духтарако икртои тавсиф не чӣ хушрӯвакай Zara овардай. ё чандия? 800 сомон будай духтарако. дастафка низ дора. нашоти дастафка метонен дар ватсапи рӯи экран будан нависен.
ира бини фасонишо айда расветка малина ва сиё байни халтош аст духтаро нигоҳ кунед чӣ хушрӯ ҳама ҷуда 800 сомона дар мағозаи Zara бошад 700 гуфтем 700 сомона 700 сомона ира бини фасонишо ба кифе танахча малина буда 1400 сомонаш духтаро ина кабути электрик дора бо дига глш ванклит ай розвишам будай духтара куден чӣ хушрӯ акай ва ишам қа хушрӯ ира бини аҷоибот фасон ни обични то поёна маҳкам мешуди духтаро мақсад фикр накунед ки поёни тоатон бевай мемона бесанг мемона ё вайшам дорам то охириш кнопкаи хулоса ишам қа хушрӯ айди тарангай се таранг дай бардови кабути сиёҳ дорад кабути электрик шабин чӣ хушрӯ духтаро ни обични чизако шабин аҷоибот киртои боло чанд язара 1500 сомони духтаро киртои болош ҳамаш як нархай нигоҳ кунед чихе хушрӯак 1500 сомон инош чи инорам 1500 бидай духтаро